озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд ҷараён дорад. дар қасри фарҳанги ноҳияи Бобоҷон Ғафуров даври ноҳиявии озмун доир шуд. дар саҳни бинои қасри фарҳанг ҳаводорону дӯстдорони санъати тасвирӣ, омӯзгорон ва хонандагони массаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ аз тамоми гӯшаву канори ноҳия сарҷам гашта, расму тасвирҳои бо маҳорати баланд иҷрошударо маърази тамошо гузоштанд. бори нахуст озмуни ҷумҳуриявӣ тоҷикистон ватани азизи ман иштирок дорам. Ба ин корҳои ман мебошад, ки ман дар давоми сол инҳоро тайёр намудам. Ман дар инҷо сарҳадро ва нишон парчами онро тасвир намудам. дар инҷо бошад, ман паррандаи зебое ки товус ном дорад, онро сохтам, ки дар мобайни 2 ҳафта онро тайёр намуда ба ин озмун тайёрии худро дидам. ман давоми 1 ҳафта ин расмро тасвир кардам, ки дар ин расмҳо гулҳо, парчам ва қалъа мавҷуд аст. озмуни мазкур аз рӯи номинатсияҳои бастакорӣ, сарояндагӣ, навозандагӣ, санъати тасвирӣ ва дизайн гузаронида шуда, иштирокдорон истеъдоду маҳорати баланди сарояндагиву навозандагии худро намоиш доданд. довталабон дар даври аввал фаъолона иштирок намуда, барои гирифтани роҳхат ба даври дуюми озмун байни ҳам рақобат намуданд. иштироки фаъолонаи наврасону ҷавонон боис мегардад, ки санъати волою ноби тоҷикӣ рушду ташаккул ёбад ва анъанаву суннатҳо ва арзишҳои миллӣ муаррифӣ гардад. ҳунару маҳорати довталабонро ҳайати ҳакамон аз рӯи меъёр ва талаботи дар низомнома муқаррар шуда баҳогузорӣ карданд. ҳамин тариқ даври аввали озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман дар дигар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд низ ҷараён дорад.